салом алайкум дӯстони азиз. Хуб, мо омадем дар дарси чорами курси PHP-мон. Ин дарс мо ягон действия бо переменниёро мегзарем, яъне ки ягон амалиёт гузарондан бо тағйирёбандаҳоро нишон медиҳем. Хуб, пештар ман дар Windows 7 яъне чӣ мекардам, запис мекардам, барое ки звук камтар шумаш пасттарак буд ва Windows 10 зиёдтар буд. Некси равно амудам шум дора, индам шум дора. Барои ҳамин ман фикр кардам ки масалан амира дар Windows 10 кунам, лучи нобти шумаш умуман овозои ма хуб рояд, шумо бифаҳмед. Инаш беҳтарайне ки дар назди микрофон гап задан хеле душвор чем аз пеш фаҳмондан. Хуб, майлаш ина мегзарем ба дарс. Хуб, ма Open Server ма запус додам. Мана як саҳифа дорем. Ҷане мана инҷа як саҳифа омада, мо папкаи Domains ман як папка сохтам ва инҷа як файли index.php. Хуб, мегзарем мо ягон амалиёт бо тағйирёбандаҳо гуфтем. Мана масалан ма як тағйирёбанда месозам, тағйирёбандаи кар месозем. Метиҳимаш масалан да вақти ман 10-аш додам, echo да ман мебаронаш echo тағйирёбандаи амуна мегирем, мебарорем. дар ин ҳолат чӣ метиҳад? тағйирёбандаи кармона бахшиш. Тағйирёбандаи карро мебарорем. 10 дод, анакун мо иҷа регистр алиш мекунем, яъне мо ҳарфа калон мекунем. Дар ин ҳолат немегӯяд, яъне намебарад. Агар просто агар инаша як саҳифа поин партем ёки хер мекунем, ин як теги дар HTML аст. яъне хат мепартояд. Хуб, агар мо дар инҷа карарти калон қати нависем, ман дар инҷа мебарорам. Барои чӣ? Хел барое ки вай кар ин тамоман дигар тағйирёбанда. Агар бо як тағйирёбандаи дигар бисозем, ҳарфи майда кунем, дар ин ҳолат дара мебарорам. Инҷа 11 мекунем, чанде мекунем, мақсад ки ҳамин рақамша мебарорам. мақсад ки регистр меган як чиза дар забони барномасозӣ. Регистр ин ҳарфи хурди калонро дар назар дорад. Масалан f хурд ва f калон ва f хурд, инҳо аз якдигар фарқ доранд. мегӯем ки ин регистри хурд қад нест, ин регистри калон қад. агар дар забони тоҷикӣ бигирем, инро меган ин ҳарфи калон, ин ҳарфи хурд мақсад мехел. дар забони PHP ёки дигар забони барномасозӣ ина регистр мегӯяд, номаша фақат номаш регистр. хуб, давомаш мо функсияҳоро нишон медиҳем. якчанд функсияҳоро ки кор бо тағйирёбанда ҳастанд. масалан ман функсияи isset нишон медиҳам. ин функсия яъне дар забони барномасозӣ хеле мақсад чизи дар кории функсия, яъне бисёр истифода мебурдатарин. мо чобина ин функсияро мебарорем. дар инҷа мо чӣ мегӯем? функсияро мо файрод кардем. бояд ҳар функсияе ки мо файродиш мекунем, бояд обязательно круглый скобка дошта бошад. дохилиша ягон чиз бояд мо ягон амалиёт гузаронем. масалан мо isset файрод кунем. isset чиро мефаҳмад? isset мо мегӯем ки isset мақсад ҳамин тағйирёбандаи кари мо ёки як тағйирёбандаи дигар месозем ки перептод накунемро. масалан тағйирёбандаи add месозем. метиҳимш масалан my s масалан охириш мекунем. мегӯем оё ҳамин тағйирёбандаи add мо вуҷуд дора, ҳаста ёки нест. дар ин ҳолат бинем ки чӣ метиҳад. мана як баровард, яъне ки рост мегӯяд, дуруст аниқ ҳамин чиз вуҷуд дора, ҳаста. агар мо тағйирёбандамона ҳамин таре нест кунем, дар ин ҳолат чӣ мегӯяд? яъне дар ин ҳолат ҳеҷ чӣ намебарад, яъне ки дар ин ҳолат false мебарад, яъне ки ин нодуруст аст. вақте ки як баровард, ин маънош ҳамин ки яъне ин дуруст аст. албатта вуҷуд дора, албатта дуруст. ин isset маънош ҳамин аст. боз мо дорем дигар намуди тағйирёбандаҳо. ман якчанд переменни худам сохтам, просто ставид мекунам барои вақт нарафтан. мана тағйирёбандаҳои n1, n2, n3, n4. инҷа 4 намуди
тағйирёбандаҳои на 4 типи тағйирёбандаҳои барои ҳамин ваҷ мо мебарорем ҳамаша. Иноша ман тайёр кардам аллакай. Мана get time ин функсияе ҳаст ки яъне мо get time файрод кардем, мегӯем ки ҳамин эни яга проверка ки оё ҳамин чӣ переменияи чие вообще ҳамин чӣ намуди тағйирёбандаи. Агар ҳозир мо ачхеле ки дарс пешин гузаштем хуб дар ёд дошта бошед, ин намуди интеҷера, яъне ки намуди рақамҳоа. Айниш боша стринга, яъне ки дар дохили нохунако стринг чи тексти биёя, ин маънош стринга, тағйирёбандаи намуди стринга. Боз ҳаст тағйирёбандаи намуди типа дабл ё float гуфтем. Инаша ки ададҳои бақиядора мегӯянд, яъне ки 0,1 0,1 фалон хел. Боз ҳаст тағйирёбандаи дабл, тағйирёбандаҳои boolean, яъне ки дуруст ё нодуруст, яъне ки true ё false, ёки ҷо бисонед false. Масалан дуруст ё нодуруст. Ҳамин намуди тағйирёбандаҳоро инҷа месанҷа ва инҷа мо нақта мондем. Нақта маънош ҳамие ки мо вақти ин амалиёта анҷом додем, боз дигар амалиёта бояд мо нақта монем ки масалан ира ба ин пайваст мекунад. Бе нақта боша чӣ хатогӣ метиҳад. Ана дар ин ҳолат бинем ки чӣ результат метиҳад. Мана дар ин ҳолат бинед инҷа гуфтеста як аз боло барои қайра як поён дар хел мемонем ки хатогӣ нашавад. Мана бинед мега интеҷер, яъне ки эҷаги мо ин интеҷерай, инаш дуимаш стрингай, мана намудча нависон стринг, инаш намуди даблай, инаш намуди booleanский. Боз намудҳои дигар буде ки мо дар дарси пешин гузаштем. Ушам шумо метавонед ба ҳамин функсия яъне нигоҳ кунед ки оё тағйирёбандаи мо кадом намуди тағйирёбанда аст. Хуб инаш давомаш бо чӣ дорем? Мо дорем is string дорем. Яъне is string маънош ҳамие ки проверка мекунад оё тағйирёбандаи мо string ҳаст ё не. Мана ин хел менависонам эчо is менависем слеш поёнӣ is string. Ана ки мо месанҷем чиро масалан месанҷем? Масалан мо age endra мо намесанҷем, age не age endra мо месанҷем. Мана инҷа як баровард, яъне ки албатта ин string ҳастай. Мана намуди стрингай ку. Санҷед ки оё мо гуфтем функсияро функсия is string, ҳами тағйирёбандаи мо string ҳаст ё не? Гуфт албатта як баровард. Мо масалан мегирем ки дигар тағйирёбандамона, мана тағйирёбандаи типа интеҷермона мегирем. Дар ин ҳолат чӣ мебарорад? Дар ин ҳолат яъне 0 баровард, false баровард, нодуруст гуфт. Яъне ки ин типа string нестай, ин типа интеҷерай. Фақат ин стринга месанҷад. Боз дорем дигар намуди тағйирёбандаҳо, дигар намуди функсия бахшиш. Ин намуди функсия мо чие? Ин функсия мо ана ман просто копировать карда вставид мекунам. Хоб мана вақте мо эчо нависем is numeric, яъне ки номератсияро месанҷем. Мисли ҳамин кор мекунам, фақат мо мегӯем ки ҳамин номератсия ҳаст ё не. Мана тағйирёбандаи дидем мо ин номератсия нест, номератсияи мо мана ин интеҷера. Дар ин ҳолат чӣ метиҳад? Мана дар ин ҳолат ҳеҷ чӣ надод, яъне ки ягон чиз набаровард. Вақте агар мо яга бигирем, яъне тағйирёбандаи n1 мо набигирем, n1 мо ин номератсия. Дар ин ҳолат мебарад ки як, яъне ки албатта ин номератсия. Хуб ин намуд функсияҳо зиёданд. Бо як намуд функсияи дигаршам мегӯям ки ин функсияшам дар корие. Масалан unset аст. Unset чӣ мекунад? Unset яъне удалид мекунад ягон тағйирёбандаро. Масалан мо болода тағйирёбандаи 10 баровардем. Мана кар неинҷа. Мо ҳамин карро мехоҳем удалид кунем, яъне ки нестиш кунем. Фақат тағйирёбандаро номша менависонем, сохранид мекунем. Мана тағйирёбандаи моро ози удалид кардагӣ ҳастай аллакай ва дар инҷа дара баровардем. Чӣ ба ин хел шида? Як бор ман карро мебарорам.
аз поён бинем. Ман аз поён вақте ма мебаронамш ягон чиз намебарорам. Яъне ки ин несте дар ҳақиқат ин удалид шидагие. Вақте ма ина комментар мекунем ки нест мекунам асета, ман ин 10 мебарорам. барои чӣ? Барое ки PHP аз боло хонда мия тағйирёбандаро месоза, аломати 10 яъне метияш ва дар инҷа меоя мебарораш. Вақти баровардакаш бо омадан мегира дар инҷа нестиш мекунам. мо вақте бикунем бо нестиш мекунам, яъне удалидш мекунам. поёнда вақте меоем бо ҳамин тағйирёбандаро мо файрод мекунем, аллакай тағйирёбанда вуҷуд надорад. ин аллакай удалид шидагие. хуб, ин буд охирон функсия ки мо ишон додем. Ин функсияҳои даркориам. дар дарсҳои оли баъдан ё ки дар айни практика кардантон дар айни коротон шумо бисёр истифода мебаред инёра. боз ҳаст функсияҳои зиёд ба тағйирёбанда, кор ба тағйирёбанда ҳаст. ман ссилкаро дар таги видео мемонам. мана ин программаро, ин типа программаи справочник мегӯянд ира. анги китобворие. ина скачат мекунем. инҷа масалан руководство дора. медоред ин русияи. мана функсияда медоред. охируништа устроени функсияда медоред. мана инҷа ҳастаги функсия для работы с переменной. яъне тағйирёбанда қати функсияҳои ба тағйирёбанда кор мекардаги. мана намудошона мебарора. якчанд намудош навистагия. ина як функсия ки ансети ки мо нависондем удалид мекунад тағйирёбандара. бо ин намудҳои дигараш ки ёшамо нагзаштем. ҳар як таира ман адели намефаҳмонам. фақат умумишро мефаҳмонам ки давомшам ҳамин намуд кор карда мешавад. шумо баъдан агар ягон чиз лозим боша медоред инҷа номша мехонед ва мегиред истифода мебаред дар сомонаҳои худтон. як чизи дигар аст ки ин дар маълумот дар тоҷикӣ ҳоло нестай. ҳоли ҳеҷ кас перевод кардаги нестай истори дар интернет партия. но ман ният дорам, неки намедонам ба кая мешавад. ин чизо ҳоли дар интернет нестанд ба тоҷикӣ. дарем шумо ҳам метавонед вақте боомӯзем PHP-ро метавонед ки ҳамин хел функсияҳоро перевод карда дар интернет партиён ки то ки тоҷикӣ қати бигирем истифода барем. мана вақте дар омадем дуруни як тиша инҷа инашта намедороем, масалан дигаршта намедороем. ман инҷа мақсад примери шуморо дигар чӣ хел кор мекунад. инҷа комментарий карди навистагие. инҷа прономш навистагие ки чӣ корам буд мекунам ҳамин функсия гуфта. бо инҷа ба ҳамин монанд функсияҳоро овардагие. мана як функсия ки ӯзи мо гузаштем исет гуфтем. ин овардагие масъалаоша. ин программа ира истифода барен ва боз сайт аст php.net аст. ҳамунда дароем ҳамунҷа справочник бо уҷа хубтар беҳтар гуфтагие. инҷа ин справочник набоша камтарак яъне гуфтагие. барои ҳамқа уҷа бо беҳтар гуфтагие. хай интернет ки дошта бошед, интернет бо шумо да бигем бисёр кӯмак мерасона барои омӯхтантон. хуб, ин дарси якуми мо буд ба анҷом расид. агар ягон нофаҳмоие боша дар группа Viber-да метавонед савол тиҳед ва ё ки дар таги видео комментарие кунед. ман мебинам обязательно ва саволои шумо ҷавоб мегардонам. хуб, то дарси дигар дар паноҳи Худо. хайр.